Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ростӣ ҳозир дар кор омадам. Остановкаи қариб пропускат кардам. Бои бародар Камил карате тамошо кардам. Бовар кунед, ин қаҳрамонӣ аст. Ин як бор дигар нишон медиҳад ки мардуми тоҷик сдаватса намекунанд иншоалло ягон вақт. Тоҷикистон ба пеш. Худат чӣ хеле ки мегӯӣ Камил карате, Таҷикистон всегда вперёд. Фахри миллати тоҷик ҳастӣ. Аллоҳ ба ту боз ҳам қувватта зиёдтар кунад. Дастоната иншоалло як ба қувват мекунӣ. Боз мо боварии комил дорем ки боз ба бой меброӣ. Аллоҳ қувват диҳад. Хеле хурсанд шудам ва ғамгин аз он ҳастам ки дирӯз як додарчамона гусел кардем. Аллоҳ хонаи охирташ обод бошад. Ба падар модараш сабри ҷамил хоҳонам. Ба ту Комил карате боз ҳам Аллоҳ қуввати зиёд диҳад. худатонро ҳамдиёрони азиз, ҳамватанони азиз эҳтиёт кунед. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дуогӯи ватан модар бошед. дастгири якдигар бошем. дар фикри якдигар бошем. ногуфта намонад худо хоҳад вай навора бисёр бародаро пурсида истоданд ки удалид кунед. ҳатман удалид мекунем бародарои азиз, маҳкам мекунем. ин оила ба кӯмаки мо шумо ниёз доранд. иншоалло мумкин пагоҳ ё то шаб маҳкам кунем. зубор чанд қа пул ҷамъ шудагӣ иншоалло ба ҳамаи шумо маълумот метиҳам. Салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. канали фикри шумо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. канали фикри шумо имрӯз тасмим гирифт ки барои шумо, барои бародарои шаҳри Екатеринбург, граница Екатеринбург, Қазоқистон мошини худамро ташкил кардем. алҳамдулиллоҳ, бародаро бо дуо бошед. даруни шаҳр ба 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. инчунин граница Қазоқистон, Екатеринбург ва дигар минтақаҳо, любой ҷо мақсад, тамоми ҷо иншоалло заказ кунед. компанияи Варзи Манор, компанияи канали мо шумо, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. худо хоҳад тасмим гирифтем ки барои шумо 24 соат дар хизмат бошем. номерои бародарамон Акои Сорбон дар зери навор мешавад. занги шуморо худо хоҳад интизор ҳастем. ва бародари азиз, ногуфта намонад, билетҳои арзон дорем. авиакаси худи канали фикри шумо билетҳои хеле арзон нисбат ба дигар авиакасаҳо. занги шуморо интизор ҳастем. бародари азиз, дуогӯ бошед, дуогӯи ватан модар бошед. худо хоҳад мо ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад баҳри шумо хизмат карда бошем. ногуфта намонад, корҳои пастаяни барои документдоро ва одаме ки документ надоранд, серьёзни одаме ки коркун ҳастанд, дар худи шаҳри Екатеринбург ривни комбинат моҳизавод ба кор аст. номери ман дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум.